аломатҳои огоҳкунанда. Расми 1-2 гузаргоҳи роҳи оҳан бе ғафчӯб, яъне бе пост. ин аломат огоҳкунанда буда дар маҳаллаҳои аҳолинишин дар масофаи 50-100 метр аз роҳи оҳан ва аз маҳаллаҳои аҳолинишин берун дар масофаи 150-300 метр гузоштаву ва наздик шудан ба роҳи оҳан боз як тои дигар дар масофаи 50 метр аз он гузошта мешавад. ҳангоми дидани ин аломат ронанда бояд суръати мошинро паст кунад ва ҳангоми расидан ба роҳи оҳан ба тарафи чапу росташ нигоҳ кардаву боварӣ ҳосил намояд ки қатора нест дар наздикӣ. баъд ҳаракатро идома диҳад. ҳангоми беаҳамиятӣ кардан метавонад ба ягон ҳолати нохуш дучор шавад. қатъиян манъ аст чӣ бо ғафчӯб ва чӣ беғафчӯб. сабқат яъне абгон кардан дар қитъаи роҳи оҳан дар масофаи 100 метр, гардонидани мошин дар роҳи оҳан, истодан дар роҳи оҳан, ба ақиб яъне задни худ рафтан, истгоҳ дар наздикии 50 метр аз роҳи оҳан, худсарона ғафчӯбро кушодан. бе иҷозати сардори масофаи идораи дистансионӣ ҳаракати мошинҳои пастсуръат ки суръати ҳаракаташон аз 8 километр дар як соат камтар аст ба воситаи гузаргоҳ дар ҳолати ғайринақлиётӣ, нақлиёти хоҷагии қишлоқ, автомобилҳои роҳӣ, сохтмонӣ ва дигар нақлиётро кашонад. муқобил яъне против баромадан ҳангоми ғафчӯб баста будан.